پس از انتظاری‌های زیاد فیلم هنری دوی مؤسسه دولتی سرخسینما در قلب تاجیکستان در شهر دوشنبه در کینوتئاتر وطن منظوری هواداران سینما کرده شد. فیلم هنری دو قبلا در 27مین کینوفستیوال بین‌المللی پوسان در کره و همزمان خانه کینوی شهر مسکو منظوری هواداران سینما کرده شده بود. дар нахустнамоиши филми ҳунарии дов ҳайати эҷодию техникии филми мазкур офарандагони он синамогарону ҳунармандони кишвар ва ҳаводорони сершумори кино иштирок намуданд. ба нерӯ овезаҳо дар бораи филм ва ҳозури ҳунармандони саршиноси синамои тоҷик дар саҳни кинотеатри ватан ифодагари ҷашни воқеии синамо буд. бори нахуст вақте ки намоиш додем филма дар хонаи кинои шаҳри Москав бисёр хуб қабул карданд. олӣ гӯямам хато намекунем. мардум баъд аз тамошои ҳамин филм шояд назаршон ба филмҳои имрӯзаи мо дигар шуда бошад, чунки ҳар нафаре ки баъд аз ба итмом расидани филм меомад назди мо фақат миннатдорӣ мекард. чун анъана дар ҳама нахустнамоишҳо офарандагони филм аз роҳрави сурх гузар мекунанд ва ин шева ки рамзи нахустнамоишҳо ба ҳисоб меравад бо тантана сурат гирифт. пеш аз нахустнамоиш кулли ҳайати эҷодию техникии филм ки заҳмату кори дастҷамонаи онҳо филмро диданӣ кардааст дар ҳузури тамошобинон муаррифӣ ва қадрдонӣ карда шуданд. филми ҳунарии дов бо коргардонии Муҳиддини Музаффар дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии Тоҷикфилм рӯи навор омадааст. филми ҳунарии дов ба таври ҳирфаӣ таҳия шуда заҳмати гурӯҳи эҷодӣ самараи хуби офарандагӣ ба бор овардааст ки тамошобинонро шефтаи худ намуд. нақшофари ҳунарпешаҳо, кори коргардон, рассом, наворбардор, танзим, рангпардозӣ, садогузорӣ ва мусиқии филм дар сатҳи баланд иҷро шудаанд. имрӯз мардуми мо яъне тамошобини тоҷик ташнаи филмҳои тоҷикӣ аст. бубинед аз ин далолат медиҳад ки имрӯз қадар дар назди толори кинотеатри ватани қадар мардуми гуногун яъне ки омадан ҷамъ омадан ки то як филми тозаи тоҷикиро бубинанд ва аз ҳамин шаҳодат аз ҳамин медиҳад ки дар ҳақиқат мардуми мо дӯстдори санъат аст, дӯстдори фарҳанг аст, дӯстдори синамо аст. тавонист Муҳиддин бо ин филми худаш сарҳадҳоро убур кунад ва ҳамин аст ки яъне талоши як ҷавони як коргардони тоҷикӣ филме бояд таҳия кунад ки яъне ки парвозаш хеле баланд бошаду тамошобинаш боло. боиси ёдоварист ки дар нахустин синамоҷоизаи миллии тоҷикистон филми ҳунарии дов соҳиби ҷоизаи беҳтарин филми ҳунарӣ гардид ва барои нақшофарӣ дар филм ҷоизаи беҳтарин нақши мардона ба Салоҳиддин Шукуров сазовор дониста шуд. филми мазкур аз сарнавишти ду мусиқинавоз ки ҳамеша ба сифати навозандаю сароянда дар маросими домодию аросии ҳамдиягони худ хизмат мекарданд қисса мекунад. дар ин филм пеш аз ҳама ба мардум бояд дӯстиро муаррифӣ кунад, нишон диҳад ки дӯст будан, дӯсти ҳақиқӣ будан чӣ хел мушкил аст. саҳнаву воқеаҳои филм бештар шабона таҳия шуданд ва коргардон дар таҳияи чунин саҳнаҳо бо касбияти том маҳорати худро нишон додааст. сухсинамо яке аз киностудияҳои фаъоли ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта қареб ҳамаи офаридаҳои ин муассисаи филмофарӣ аз ҷониби тамошобинон ва киношиносон баҳои баландро соҳиб шудааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди синамои тоҷик таваҷҷӯҳи хоса равона карда баҳри дастгирии синамогарон шароити мусоид фароҳам овардааст. намоиши филми мазкур дар шаҳрҳои Хуҷанд, Кунибодон ва дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар дар назар аст.